ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, ду сар ғнаҷини нозоидаи биғз баҳри шумо навор мекунем. Шумо баҳри мо як таи лайка дареғ надоре. Иншоалло ки ҳар ди молакора молои базебанд. Масъалаи хурдан, масъалаи аҳлӣ беҳад хуби баданд. ҳачо ғнаҷинако якимзо 6 моҳа боло биғзанд, мумкин 7 моҳа бошанд бародарон, балки гусало калон дастан 6 моҳа мола хеле кофтков мекунӣ, баъд гусалаш даст мезана. Анами молое ки мо баҳри шумо навор мекунем, подписчикони азиз, ҳарчанд гусалош калон мезанад, беҳад синакҳои хуб доранд. Масъалаи аҳлӣ, масъалаи хурданшон ҳам кафолат дода мешавад, масъалаи биғзишон ҳам кафолат дода мешавад. бародарони азиз, камтар маълумот метавонед дар бораи моло мегзарем ба масъалаи нархи навошон. Подписчикони азиз, ҳар ди моло қарор доданд дар шаҳри Бохтар. хушрӯ тамошо кунед, фикр ақидоатонро дар зери комментария бинависед. Иншоалло ки навори беҳтарина ғноҷино биғзишон хушрӯ биғзанда. ина шикамора бинед, шикам фуровардаги, шикамаш фуромадаги. Анами мола беҳад халта синаки хушрӯи бад дора. Синаи сафед, чочпари хуб. хуш бародарони азиз, синаша ҷадман адам кашолай. Масъалаи аҳлишам аҳла кардем биқапишагар ганамеҷима ҷадмара. ина май тарафи қафош мола меқапем озӣ. хулоса ки бародарони азиз, моло ягон камрӣ надорад. Масъалаи аҳлишонам аҳлай таи серавно ғнаҷина кам раҳ гаштаест, не ки ягон камрӣ надорад. ина хушрӯ ай пешам тамошо кунед, чочпарша беҳад чочпараки хубам дора. ина чочакҳои ғавси хушрӯ дора. данони калон партофтагӣ нест. моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар рақамҳо ватсаби мо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед, метавонед ки биёед дар пешаи хона, дар хона бубинед молоро ай пеш, баъд савдо кунед. фикри ақидиётонро дар зери комментария бинависед. суханонро хуб шаб бигӯем бародарони азиз, то ки сухани хуб гуфтан худаш садақаи, ай сухани бад гуфтан ягон фоида нест. фақат гуноҳ ба сӯи худонагӣ. баъзе бародар дар комментариҳо суханои бад менависанд, ҳақурат менависанд. ягон чи дар кор нест бародар. худованд ҳидоят кунад ҳамамонро. ай дурӯғ гуфтан, ай фиреб карданда, рост бигӯем, рост бихӯем, хубтар беҳтара. касе ки каҷе баде, олаш ба худо. фақат мо кори худро намекунем. касе ки чи фикри хулоса дар зери комментария бинависа. инами номери рақами 1 мо бародарони азиз мегзарем ба рақами номери 2. ина бародарони азиз, моло калон нестанд, майда, не ки молакҳои ғавси хуба. ишам ҳам хеле чочпари хуб дора. биғзи хушрӯай қарибан дур нестанд бародарони 6 моҳа боланд, мумкин 7 моҳарам бошанд, вале ки ҳисоби шармшон, ҳисоби синошон беҳад маълум кардагианда. хеле ки гуфтум ку 6 моҳа мол даста хела мекоя шикамаш бад мезанам. масъалаи биғзишон беҳад қариби хушрӯй. ҳеш ҷадман. ҳеш. ина мишам чочпарша бубинед бародарони азиз, беҳад чочпараки хуб дора. инҳа чочпараки хуб дора. синаки хуби хушрӯ дора. пад назар иш задаиста иша. ина ай қафорам бубинед бародарони азиз. масъалаи аҳлишава ина сини қафошам бубинед бародарони азиз. метарсам ина синакҳои хуби худо сина фуровардагиам. чочпари хубам доранд. чочакҳои ғавсаки хушрӯ доранд. хулоса ки бародарони азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар рақамҳо ватсаби мо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. мегзарем ба масъалаи нархи навошон бародарони азиз. қимат нест, нархҳои дастрас. ами моли биғз худаш умуман камчинай бозорда. моро бозор ба бозор мекувем, як танимта дастрас мекунем. ина бо миём навор мекунем, баҳри шумо пешкаш мекунем. касе дар ки маҳқул шид, занг бизана, харидорӣ кунед. касоне ки мухлиси моланд, фақат нархи наворро бифаҳманд, бибинанд, якта сухани хуб бинависанд ё якта лайка бизананд баҳри ҳамин наворои мо. ягон чи дар кор нест дига. лайка заданаш ягон хинира надора. иншоалло ки ягон суми шумо камам намешавад. иншоалло ки касоне ки дар канали мо меҳмонанд, тамошо мекунанд, лайк мемонанд, фикри ақидошон месанд, иншоалло мо ҳама вақт дар ҳаққи бародаро дуогӯем. бародарони азиз, нархи моло 11700 сомонӣ муомила доранд, дастафка доранд. фақат занг бизанед, харидорот харидорӣ кунед. нархҳорам нархҳои дастрасанд, қимат нестанд. як бори дига хушрӯ тамошо кунед бародарони азиз, молоро ғавсишонро бибинед. экономични моланд, камтарак мехӯранд, шикамошонро сер мекунанд. аввалаш худо як хоҷагиро обод мекардаги мола. ай баъзе ҳам молои зотӣ калонда бовар кардам, ин молои маҳаллӣ ширдорак мешаванд. дар охир як ҷоя дуо мекунем дар ҳаққи бародарои ғарибу мусофир
ки ҳамамон ба ҳамун дуо меҳтоҷем. ҳамин дуо дар ғарибонам ки таъсир кунад, худованд дар ҳама яки мо шумо таъсир кунад, худованд ҳамамона ризқ аввалан ки ризқи ҳалол насиб гардонад, ки як бриданона худованд ба ҳалолиш битамонад. баракат дар ҳаёту зиндагӣ касб мукору ризқи рӯзӣ монасиб гардонад. худованд фарзандонро ба роҳи рост ҳидоят кунад, тавфиқи дарбандагӣ насиб гардонад. ҳама ғарибиву мусофирора дар паноҳи исматаш айбалову фатҳои азиз самои нигаҳбон бошад. барори кор сарбаландӣ хонаводӣ тенҷи амонӣ нигаҳбон бошад. хуш омадед ба ҳамин канале ки мо шуморо навор кардем партофтем. то наворҳои оянда худо ҳофиз.